чихеле ки дар назди мо аст, каса медонем, бисёрон мешиносем. Тарки саҳна кардӣ ё ки ин кори ресторанат ҷудо аст, кори санъатат ҷудо? барои актёр шудан бисёр саволо метавонад. Чӣ бояд кард ки мо ба мақсадшон расанд ҳамаи шаҳрвандони мо ки дар филмҳои туркия ё ки дар дигар филмҳо чиқор кунанд, бозӣ кунанд, нақш офаранд? Якум дар ҳамин соҳа аст. Шавқу ҳавас доштан, баъд дуюм ноумед нӯшидан. Диданд ки шумо дар филмҳои туркӣ нақш офардед. Солҳо оиди Риши Бурутину Исар. Худат бозӣ мекунӣ дар ин филм ё ин ки тарки ҳамун саҳна кардӣ ё тарки ҳамун сериал кардӣ? Ман 10 серия контрактам буд. 10 серия ман саҳнаҳоам бозӣ кардам, тамом кардам ба ҳамун. Ман як филм мекунам дар Тоҷикистон ва дар он филм тра даъват кунам. Ами якум серия то 100 серияра контракт дорӣ. Сари ҳар як серия ин қадар сум мегирӣ гуфта пешаки контракт мекунӣ, хатам як гарантия мешавад. Парз кардем ки сериалҳои тоҷикӣ бисёр шудестае. Ман худ тамошо намекунам, лекин овозҳош ҳастае. Ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хуҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Чихеле ки дар назди мо аст, каса медонем, бисёрон мешиносем. Тӯли чанд ҳафтаҳо, моҳҳо гузашт, надидем Умедҷонро. Рости мо дар Истанбул ҳамсӯҳбат шудагӣ будем қатъи додармон. Умеда мо аз шаҳри Душанбе пайдо кардем. Умедҷон, салому алайкум. Ташаккур зиёд акам. Хуш омаден як бори дигар. Бовар кунед шуморо дидам беҳади бад хурсанд шудам. Рости гап ба худо. Ташаккури зиёд, мо ҳам хел. Бисёриё медонанд, як бор дигар хата муаррифӣ кун, барои ки бисёриё медонанд, бо бисёриё намедонанд. Ном хай Умед Шатаков. Таваллуд 94 сол. 94 мегӯи ҳеч кабова накана ки? Ҳеч кабова накасави Риши Бурут. Яъне хела чӣ мека боло мезана. Агар Риши Бурут табгири Baby face. Baby face. Охе мешенда ба фикр. Зодгои ноҳияи Данғара. Яъне дар Туркия дар шаҳри Коня, донишгоҳи Селчук. ихтисоси экономика. Чанд сол таҳсил кардӣ? 1 сол падкурс буд, 4 сол дига дарс. 5 сол умр дар онҷа гузашт. Бо баъдиу хай на соҳаи санъат дар омадем, бо дар онҷа таҳсил гирифтем. Ҳозидам уже донишгоҳам худ чӣ кардеста, онлайн дарсом рафтеста. Яъне ки Измир университет. Измирда рафтеста. Чандам курси? Якум курс ҳозир. 2 курси дига, яъне 2 сол мехоне. 1 сол пас дига дуюм дипломи Туркияра мегирӣ? Туркияра. Хуш, дар ин ҷо дипломе ки гирифтӣ ягон кор меома. Рости гап Умедҷон, тӯли чандин моҳҳо дар куҷо будӣ? Якум саволи мо ки худ ман ҳайрон шудем ки куҷо даами Умед? Ай саҳна биромад ё тарки саҳна кард, намедонам. Не, тарки саҳна накардем. Чӣ ба иншоалло ки кормон дар оянда, яъне планамон бисёри бад калонай. Хай ҳамамонда маълуме ки яъне тӯли яъне вақти 1 солда чӣ гапҳо гузашт, яъне чизо шуд, яъне аз сабаби вирусо, яъне ҳеҷ кам беру биромада натавонист аз сабаби карантина. Хай ман дар Данғара дар хона будем тақрибан як чанд моҳҳо, чанд чизо дар карантина будем. Карантина дар хона будем. Ва баъди хай камтар ки тинчид тарафи Душанбе на ба корбури ресторан машғулем ҳозир ашта. Бале, мо рости гап омадем Умедҷона утоқи Умедҷон даем ҳозир ва дар ин ҷо як манзараи дигарам дидам ки дар ҳақиқат ҳайрон шудам ва фахр кардам. Рости гап ки додари мо қадар заҳмат кашида, меҳнат карда, ресторан шуда. Рости гап хела давом кард. Оста хай азобо кашидем, ҳама чи як кору саршавишта як азоб дора бахча. Тарки саҳна кардӣ ё ки ин кори ресторанат ҷудо аст, кори санъатат ҷудо? Не, кори ресторан хати санъат алоқа надора. Ягон вақт ҳеҷ вақт тарки саҳна накардам, намекунам. Просто дар байн як чанд аз сабаби ам вирусҳо, аз сабаби баъзе чизо мо натонистем. Тақрибан 1 сол ки 2 сол мешава мо дар ин саҳна нестем. иншоалло ки гуфтам ки планамон беҳади ба худо хоҳад максимум шояд 1 сол пас ё ки 2 сол пас як чандта проектҳои
калон дорум, худо хоҳад дафъа чӣ мекунам. иҷа саволҳо вақте ки видео карда будем умед бисёр саволҳо менавистам вақте дар рӯӣ мекардам ки ҳам хехидиш қати гап занем. барои актёр шудан бисёр саволҳо метавонанд чӣ кор кунанд ҳамин мардум ки бисёр ба ман менависанд ки хитам мисол медонем мати дар равон кардагиам чӣ бояд кард ки ҳамо ба мақсадшон расанд ҳамаи шаҳрвандони мо ки дар филмҳои туркия ё ки дар дигар филмҳо чӣ кор кунанд бозӣ кунанд нақш офаранд. якумш ки дар ҳамин кор вақте ки бидора аввал шавқу ҳавас доштан. И бисёр дар рои санъаткор дар одамои санъаткор мефаҳманд якумшака ки бисёр душвор аст беҳади бад. якум дар ҳамин соҳа аст шавқу ҳавас доштан, баъд дуюм ноумед ношидан, яъне то охира рафтан, то охира ҳаракат кардан. дар кишвари мардуме ки мисол мардуми тоҷико агар ки бихоҳад ки дар тоҷикистон ё ки актёр шудан хоҳад ин осонтар аст нисбати туркия дар рафта актёр шудан. барои ки кишвари туркия чӣ хеле кунем накунем барои мо давлати хориҷия яъне забони модари мо нест. барои забони дар кишвари туркияда бозӣ кардан якум сабаб якум чизи асосӣ забони туркиро бе аксент гап задан. ира аз худ кунӣ буро гап задан. ҳамин чиза ки вақте ки ҳамин мардуми тоҷикистон агар ки бачаҳое ки ҳастанд мисол мехоҳанд одамое ки ҳамин дар кишвари туркия актёр шаванд аввал тавсия меояд якум забони туркиро аз худ кунанд, дуюм ки наёфтанд роҳҳошона ма дар ҳамин ҳол дар ҳамин вақт ма тайёрам ки ба во ёрдам кунам. якум дараҷа туркиро аз худ бе аксент кунам ма ёрдамшон мекунам. дидам ки шумо дар филмҳои туркӣ нақш офардед. ҳозир давом дорад ё ин ки худат бозӣ мекунӣ дар ин филм ё ин ки тарки ҳамун саҳна кардӣ ё тарки ҳамун сериал кардӣ? дар силсила филми Емин мо чанд контракт доштем. ма 10 серия контрактам буд. 10 серия ман саҳнаҳома бозӣ кардам, тамом кардам ба ҳамун. баъди дигар филм да ба баромадам. чӣ буд? Салом зебо ватан. баъд да ма бозӣ кардам. ҳозир ҳамон филме ки ма бозӣ карда будам давом дорам. ҳозир бо планои мо хай дигар озираш дар Туркия нест, тарафҳои худо хоҳад. ҳозир ҳамира савол додам будам ки умед бозгашт ба Туркия ҳаст ё не ё ин ки нақшҳо ба куҷо аст? бозгашт Туркияда планомон ҳаст, лекин ҳозирашда не. ҳозирашда тарафҳои Америка яъне онҷо актёри хонданда план дорем. иҷара мемонӣ ё ин ки давом медиҳад? иҷа давом метавад. иҷа ахмонам давом додан мегирем. иҷа и дигар кор яъне и чӣ хегум и дигар тараф кору места актёри ҳама вақт якум плана и ресторан дуюм планда места ҳама вақт. рости гап як сурпризи калон кард умед ки ресторани хучонак шудан дар ҳақиқат ин кори шӯхӣ нест ва кадоме ки мехоҳад ки биёяд бо умед суҳбат кунад ё ин ки ягон маслиҳат кунад метавонад ки дар ҳамин адрес ки мо гуфтем мақсад пас яъне ҳамин ҷай офидад ҳама вақт и бародар ҳамин ҷай кадоме ки чӣ нақшҳое дорад бияд ҳатиш вохӯрӣ кунад. хуш канал ки шуди ба фикрам дуруст канали Бурут медиа кушодем. барои чӣ кушодем? мақсадмон чӣ буд? яъне ҳеҷ вақт мақсадам яъне аз канал яъне чӣ хел пул кор кардан мақсадам ба ин мақсад кушодагӣ нестам. ҳо мо кушодем баъзе планҳо аст ки барои мардуми Тоҷикистон фоидамон бираса, барои як халқи камбизоат ки мардуми камбизоат мисол чӣ бошам як фоидамон бираса гуфтам онро кушодем. худо хоҳад ба наздики ҳамаи планҳомона ҷобаҷо мекунем дар канали ютуб Бурут медиа. агар ки мисол касе ки хоҳанд бале метавонам ки дар силкашама дар зери видео мемонам бидроим подписатсия кунед. чӣ саволе дорем комментариёшда бинависен. ҳозир холия ягон чӣ надора. ҳозир мо просто кушодаги оянда мешавад. бале бале иншоалло. хулосаи гап дӯстон мо хостем ки гуфтем ки тӯли чандин моҳҳо буд умед дар саҳна набуд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ набуд ва хостем ки назди умедҷон биёем суҳбат кунем ва дидорбинӣ кунем. умед агар инсон бига ки ма як филм мекунам дар Тоҷикистон ва дар он филм
тра даъват кунам. дар ҳамон филм пулша мақсад чӣ хел мекунед шумо? пулша якум пешакӣ мегирен ё ин ки шартнома мекунед, чӣ хеле мекунед ки дар Туркия бозӣ кардагӣ будӣ? дар Тоҷикистон дар назар дорам. дар ҳамин ҷо барои ки хидмам хеле нақша дорам, барои ҳамон мехоҳам ки маълумот. Барои Тоҷикистон гӯям вақте ки хел боша аввало якум сценариёша мебинам. Сценариёш нағз боша, баъд у тарафша гап мезанем. Тарафи моддиша. Мисол ба гуфтаи ма, ба донистани ма, медонистагии ма, актёрои турк аз ҳамон сериал, як сериалда чанд қадр нақш мебаранд, аз ҳамон қадар масалан маблағ мегиранд. ҳамра дида контракт, ҳамра дида мисол хидмонда чӣ хел бошад? баъзе сериал контракт мебанданд дар тарафи Туркия. баъзеша ки мисол ҳама як бора контракт мебанданд. баъзе сериалошда сари ҳар як сериал контракт мебанданд. дар Тоҷикистон системаи хумон фарқи калон дорад. маблағам наметан хел шиданшон мумкин аст. маблағам метан яхе вобаста контракт, балки системаи Тоҷикистон қати кор кардаги нестам дар ин мавзӯъ ягон маълумоти бисёрам надорам. Не, фарз кардем ки сериалҳои тоҷикӣ бисёр шудестае. Ман худ тамошо намекунам, лекин овозҳош ҳастае. Ба ҳамин хотир хостам ки ҳамира бипурсам ки ягон касбия шумо да муроҷиат кунед ки бигӯяд ки мақсад биен дар сериал ма бозӣ кунем. дар вақт ман мисол як гуфтам ки аввалин дараҷа якум сценариёша мебинам, баъд контракт мекунам. Бихоҳ нахоҳ ман контракт мекунам. Бе контракт бозӣ намекунам. контракт гуфтаги ки якум чиро дар назар дорад? Аммо як сериала чанд мисол сари ҳар як сериал мисол чанд қа мисол маблағ мегиранд, бо дар байно мешавад ки ай тарафи режиссёр ё ки сценарист ё ки продюсер мешавад ки нисбати ҳамин қатъи актёр камтар гапошонро мегирезад. вақте ки бигиреза дар Тоҷикистон ҳаста ки дар ода ҷавоб метавад. ин якум дараҷа ки вақте контракт дошта бошӣ ягон кор намешавад. ҳама аз рӯи қонун меравад, аз рӯи қонун қоида ҳамаша мекунанд. барои ҳам қа пешакӣ ҳамаи корона гарантӣ гирифта мо ҳам кора мекунам. чӣ мисол баъзеҳош ҳаста ихел ки дар Тоҷикистон ҳамира ман чиза дидам ки кинода мегирам, бача мисол бигӯем як каса кинода мегирам, бозӣ кардеста рейтингаш хестан мегирам одами актёра. дар ода рейтингаш ки хест, дар ода хича чӣ мекунад? ё ки мия мега ки маблағи мара алишка ё ки май бозӣ мебро мерам. дар иҷа сценарист ё ки ҳамун продюсер ки ё ки режиссёр касе боша дар иҷа проблема мешавад. вақте ки бибро брава ай кино баъд маҷбур мешавам бечора мисол сумошона мебардорам. аз ҳамада хуб контракт мисол ами якум серия то 100 серияра контракт дори, сари ҳар як серия ин қадар сум мегири гуфта пешаки контракт мекунӣ, хитам як гарантӣ мешавад. ин актёрдам гарантӣ мешавад, одаме ки киноро ташкил мекунад удам гарантӣ мешавад. со дигар ай кино ҳеч ка дасткашӣ карда наметавонад, на актёр дасткашӣ карда метавонад, на сценарист дасткашӣ карда метавонад. бале вақте касе аз тарафи комеш дасткашӣ шид, иҷа чӣ мешавад? тазминат метавонад, яъне аз тарафи ду тарафа ба иҷа яъне метавонӣ ки хита дар ин ҳолатҳо гарантӣ да бигирӣ. боз дар Тоҷикистон ҳамин чиз шиштагӣ неста, не ки кӯшиш кунанд, тавсияам ҳамин ки чӣ коре ки кадан контракт кунад, контракт бе контракт камтар душвора ки вақте ки рейтинги ушам фест ишам фест уже гапошон дигаргуна мешавад, баробар мешавад. бале контракт ам хел чизиш нағза. умед бозгашт ба Туркия чӣ ният дорӣ, мера ё намера? бозгашт ба Туркия ният дорам, худохоҳад. барои чӣ омадӣ қадар сол истоди? мақсад якум бора вақт студентӣ якум бора қадар дар Тоҷикистон истодасти? баъзе сабабош маълум буд ки сабабои карантин. мақсад дигар кунӯ ки сафар мекунӣ ба Туркия ё не? кӯшиш мекунам ба наздикиҳо сафар мекунам Туркия. ёд кардӣ Туркияро? бе ҳадди бад. Истанбул аст, ҳамада шаҳри беҳтарин. хӯрока чиша ёд кардӣ? аз хӯрокаш як хӯрокаи шабо ки ман хӯрдагӣ бошам. медонед чира бисёр ёд кардам? хоб чӣ буд ам хӯрок? тава буд. ман тавара нағз мебинам. дар кона мо бисёр этликмек мехӯрдем, якум этликмека бисёр чӣ кардагем. этликмек дар шаҳри Конияда вуҷуд дорад. тарҷумаш ба забони тоҷикӣ? нони гӯшти? нони гӯшти мегӯям хумо. нони гӯшти буд. бисёр таъриф шашидем, рост дигар нахӯрдем. мо ҳам онҷа будем, хайхлеб медонӣ чӣ хеле ҳамон мақсад. хеле дароза
خواهی خمیره دراز میکنه. رنگی لحمجون واره؟ لحمجون طرز دراز شد فکر کن. لحمجون درونش پمیدور داره خیلی چیزا باید نداره. هم خواهی گوشته پاتوخه. سالها اویدی ریشی بروت نوی سر. چی گفتنی؟ آره ریشی بروت. فکر میکنم که اومگید با فکرم که نوی سر تا نگرفته. در تاجیکستان نگرفته نوی سر تا بسیرم. یه سال شید؟ زیاد. در طول یه سال نگرفته نوی سر. نه نگرفتیم کال بودیم کنیم. سرمون کال میگشتیم. همه کنام شید؟ همه کنام کردیم گفتیم. کار نیومد یا که خودت حرکت نکردی؟ در اصل حرکت نکردم. چه بودم دیپلم از استودگی ایام دیپلم استفاده نبردم. یعنی کارم یعنی که میه همه چیزا یعنی که ما پیشنهاد نکردیم. حرکت نکردیم. خواستی که با کار شخصی خودت. اول گفتم که در بعضی بسیار رپورتاژهای پیشم در گفتگی بودم که یکم درجه گفتم اکونومیک را خوندم رفته در تاجیکستان کار میکنم. یکی بعد این صنعت در اومدم ای فکرم پول نگشتم. من دیپلمم خیلی استودگی دیپلم. حوزه سوهای همین صنعت و سوهای تجارت کاملا باید سخت خریدن در کار از پیشتر می‌آید. اویدی باز میگردیم با ریش و بروتی شما. ریش و بروت شما را در کوچه هاییم که یکون شناسای خودت یا اون سال نزدیکانی خودت یا اون گم میگه که ریش در بگی و بروت بگی نه در بروت نازه بیده ریش نازه بیده. اصلا پره خیلی مردمی که مثلا ریش بروده کار میگیره پره خیلی بسیار اومده اون که اهمیت نمیتونه یکون تاشه. بلکه چیزی که دل من میخوام من اون را میکنم. یکون کس مرا چی کرده نمیتونه. یعنی مجبور کردن نمیتونه که تی کارا که تو کارا که یکون کس مرا مجبور کردن نمیتونه. ما با اون مقصدی که نمونده که ریشه که یک کس نسبت یک کس بد بینی شوا چی کنه. یعنی من چیزی که معقوله استیل میگم چی میگن همون را دیگر حرکت میکنم ده که فرما میگیرم که فرما میمونم همون چیز مثلا خیلی هست آدم که بسیارش گفتم که کار میگیرم خیلی را اهمیت دادن در کنست یا خیلی اهمیت نمیشه. خوش در اینجا صحبت ما با آخر میرسد. ما امیده رحمت میگیم که وقتی پر قیمتی خودشا دریغ نداشتو قطع ما صحبت کردند و اصلا یک دولت چای لیمون چای کردن بنا رسیم با دوجه لیمون چای رحمت کردن همتون ده خوراکی بهترین بود به نهایت مینت داشتم. رحمت کردن شما ده نکل یک بار دیگه تشکر زیاد. ویدیو را پهن کنید تا اینکه دیگر رو ببینن. باز با کدام نفر رو میخواین که صحبت گذارونیم در کامنتر یا نرسید حرکت میکنیم. ما انشالله که باز نوارهای خوب میکنیم. تا ویدیوی آینده خداوند نگهبانتان باشد. ویدیوی نو رو انتظار شوید. سلامت باشه. کانال ما در سامانه یوتیوب هم نوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش.